довари чаҳорум Холмурод Абдусаломов он низ аз ноҳияи шаҳри Нав аст. Шаҳбоз Зардов гуфтем довари чаҳорум аст. Холмурод Абдусаломов бошад довари дуюм ки аз канор. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми навбатии бозигарон дастаи Бархшӣ. имконият ҳаст. Бубинед ки зарбае ки бозигар рақами 9 дастаи Бархшӣ анҷом медиҳад. Меҳрон пас медиҳад. Ҷалилов ба дохили ҷаримагоҳ. Табриз Исломов низ фурсат гузаронед. фурсати зарбазанӣ меҷӯяд. Зарба ва бубинед ки чӣ гуна зарбаи қавӣ буд аз ҷониби даст намедиҳанд. 16 рақобат дойр кардааст дастаи шаҳри Бохтар. имконияти навбатӣ барои бозигарон дастаи Бархшӣ пайдо мешавад. ин маротиб низ натавонист Фредрик Асанте тӯбро ба дарвоза ворид кардааст. таваҷҷӯҳ мекунем ба бозигарони дастаи Бархшӣ. имконият ҳаст. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ҳам буд. дигар бора бозигарони дастаи Бархшӣ соҳиб мешаванд. гол! дар оғози нимаи дуюми рақобат бозигарони дастаи Бархшӣ ба пеш мебароянд. билохира Фредрик Асанте тавонист иштибоҳое ки дар қисмати аввали бозӣ дошт онро ҷуброн карда ҳисоби бозиро кушояд. паси хеле дуруст буд аз ҷониби Азизбек Далиев ва бозигари рақами 11 дастаи Бархшӣ тавонист ин имкониятро бо самар истифода карда дастаи Бархшӣ бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро идора карда истоданд. ирсол ба самти пеш. имконият барои бозигарони дастаи Истиқлол пайдо мешавад. Алишер Ҷалилов бозигарони дастаи Бархшӣ қоидаи бозиро вайрон карданд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. ин гол аст. дӯстони азиз, дар дақиқаи 55-уми рақобат бозигарони дастаи Истиқлол ҳисобро баробар мекунанд. беҳтарин фурсат барои онҳо пайдо шуд ва бозигаре ки аз ҳайати захиравӣ ва рақобат кунад дар ҳолати зарурӣ онҳоро ба бозӣ ворид кунад. фурсати навбатӣ барои бозигарони Истиқлол буд. бозигузорӣ ба рақобат ворид мекунад. Сиёш Назари ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва чӣ гуна фурсат буд барои шуд. эҳсони Панҷшанбе. Сиёш Назари, эҳсони Панҷшанбе, Рустам Соиров фурсати зарбазанӣ надоданд. Алишер Ҷалилов зарба мезанад. ин маротиб нест. рақобат бо бозигарони дастаи Истиқлол аст пояфтед. довар ишора мекунад ки бозӣ бояд идома дода шавад. зарба аз масофаи дур буд аз ҷониби Манучер Сафаров. чапи майдон бештар ба ҳуҷумҳои дастаи Истиқлол пайваст мешавад. ирсоли Панҷшанбе ба дохили ҷаримагоҳ. зарба ва гол. Алишер Ҷалилов ниҳоят тавонист дар дақиқаи 73-уми рақобат дастаи Истиқлолро ба пеш барорад. беҳтарин фурсат барои бозигарони дастаи Истиқлол пайдо шуд ва бозигари рақами 10 сарвони ин даста тавонист ки аз он бо самар ва ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Истиқлол таваҷҷӯҳ мекунем. хеле дур аз мавҷи нави ҳуҷуми бозигарони дастаи Истиқлол таваҷҷӯҳ мекунем. эҳсони Панҷшанбе ирсол ба самти Алишер Ҷалилов зарбае ки анҷом дода мешаванд бо сар хуб қабул кунад онҳоро. ирсоли эҳсони Панҷшанбе ба дохили ҷаримагоҳ. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Бархшӣ пайдо мешавад. зарбаи ҳақназарӣ ва бубинед ки чӣ гуна дарвозабони дастаи Бархшӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. маркази майдон равон мекунад. ба ин тартиб дӯстони азиз садои уштаки довар Абдулло Давлатов баланд мешавад. рақобат миёни дастаҳои Истиқлол ва Бархшӣ бо натиҷаи 2-1 ба фоидаи дастаи шаҳри Душанбе ба интиҳо расид.